Ассаламу Алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама шахсое ки ин лаҳзаҳо моро тамошо доранд. Ҳама касо як бор дига хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза мо гап мезанем дӯстон дар бораи 13 мошини фуруши аз шаҳри ноҳияҳои кишвар. Мошинои беҳтарин бо нархҳои дастрас. Боварӣ дорум бародар мошин дилхоҳта меёвӣ. Навора то охира тамошо кун. Дастгирӣ моро фаромуш накун ва бародарое ки мошини фуруши замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат дӯстон, ракамои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. Имо Ватсапп ҳастай, ба мо равон кунед ва мо дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон ки дар ҳар як навор дастгирӣ мекунед. Зинда ва сарбаланд бошен. Фикротона дӯстон дар зери видео дар комментария нависен. ҳатман мегзарем мо бошад ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс бошад 1000 рубл 148 сомони тоҷикӣ. Навора сар мекунем, рафтем. навори имрӯзаро сар мекунем. Якум мошини фуруши мастай Daevo Tico соли барориш 1996 кузуфи минивен. Авио мотор бошад 0-8, сӯзишворӣ бошад гази бензинай, коробкаш механика. Мошин гуфта дар ҳолати беҳтарина, аҷоиботай камбудӣ надорад. Срочно сум дар кораи мефурӯшум. айни ҳол бародаро мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав ва нархша боша гуфтаеса 6000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 40000 рубл. Харидор аниқ боша гуфта бо муомила дора, як камбудӣ дора гуфта дар болои капот ҳамроҳ маълумай. барои маълумоти иловагира дӯстон дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daevo мошини фуруши аст ваз 2114 соли барориш 2004 сол кузуфи хечбек. Мотор 1.5 сӯзишворӣ боша гази бензин, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега ягон камбудӣ надора. Губкават кадагай 4 баллони нав дора, самбуфер дора. Ягон камбудӣ надора, як сола техас мотор ҳастай. Срочно сум дар кораи фурӯхта мешава. айни ҳол бародаро мошин дар ноҳияи рӯдаки қарор дора ва нархша боша гуфтаеса 13000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 87000 рубл. харидори аниқ боша гуфта муомилат дора, арзон мекунем. алиш ҳамеша вариантҳо дошта бошен, пешниҳод кунед. барои маълумоти бештара ба даст овардан ба рақамои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира айхиди бародар дарёфт кунед. сеюм мошини фуруши ҳастай Mercedes Benz C класс соли барориш 2000 солай кузуфи седанай. авио мотор бошад 2.0, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, ҳуҷҷатош тамом шуда гуфта элегансай, 4 баллони нав дора, фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин қарор дора бародаро дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтаеса 36000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 241000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо муомила дора. барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фуруши ҳастай Daevo Nexia соли барориш 1996 кузуф седан. авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш 1 сола ҳуҷҷат дора. мотор 100%, гази бензин ҳардуш кор мекунад, камбудӣ надора. магнитофон, калонкои нав, ягон камбудӣ нестай. хулоса гуфта фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора ва нархша боша гуфтаеса 9500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 63000 рубл. харидори аниқ боша гуфта мархамат занг занед. барои маълумоти иловагӣ дӯстон, рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо, нархи беҳтаринаш кадай марҳамат занг занед, мошина даст натен. панҷум мошини фуруши ҳастай Mercedes Benz C класс соли барориш 1995 кузуфи седанай. авио мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш 3-4 моҳ шидагияй гуфта дар ширкати рахш кор кардеста мошин камбудӣ надора, срочно фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри бухтар бародаро қарор дора ва нархша боша гуфтаеста 40000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 268000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо муомила дора, арзон мешава. барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фуруши Kia Carnival соли барориш 2000 сол кузуф универсал. авио мотор бошад 2.9, сӯзишворӣ бошад дизел, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, гуфта 7 литр
расход дорад аз 100 км. Печгаш зур кор мекунад, баллонҳои ақибаш навай пешаш 70%, мотор коробкаш 1000%, нав гуфтаи вайфакон задагем, маслаш нав алиш кардагем, срош насун дар кораи фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри ваҳдат бародаро қарор дорад ва нархша боша гуфтеса 32000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 214000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занем. барои маълумоти бештар дӯстон рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ҳафтум мошини фурӯши ҳастаи Opel Astra соли барориш 1995 кузуфи хетчбек, мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад газу бензин, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳамаш 100% камбуди Nexia гуфтаи фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дӯстон ва нархша боша гуфтеса 27000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 181000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтаи муомила дора арзон мешавад. барои маълумоти иловагира дӯстон дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экран да муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯши ҳастаи ВАЗ 2115 соли барориш 2004 сол, кузуф седан, абъём мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензини хӯли, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷат надорад, мошин тоза гуфтаи фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтеса 15500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 104000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед, нархи охирша дигар арзон намешавад. барои маълумоти бештара дӯстон дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экран да муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯши ҳастаи Opel Vectra A соли барориш 1993 кузуф седан, абъём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, техас мотор дорад, баллонош навай, ягон камбудиш Nexia гуфтаи фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Carnival ва нархша боша гуфтесаи соҳибаш 13300 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 89000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи муомилат дорад. барои маълумоти иловагӣ дӯстон рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. канали Мошин Савдоро бародар дастгирӣ кунед. мо ҳар рӯза беҳтарин мошинҳо бо нархҳои дастрас аз шаҳру ноҳияҳои кишвар пешкаши харидорон мегардонем. даҳум мошини фурӯши ҳастаи Opel Astra соли барориш 1995 кузуфи хетчбек, абъём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мегӯяд соҳибаш ҳама ҷош 100%, ягон ҷош кафидагӣ, пусидагӣ Nexia, ҳамаш тоза фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Қабодиён дӯстон ва нархша боша гуфтеса 33000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 221000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи арзон мешавад, алишам мешавад, вариантҳо дошта бошед, марҳамат пешниҳод кунед. барои маълумоти пурра ва аниқ рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. 11 мошини фурӯши ҳастаи Mazda 6 соли барориш 2004 сол, кузуфи хетчбек, абъём мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстон ва нархша боша гуфтеса 38000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 255000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед, савдо мешавад. барои маълумоти иловагира дӯстон дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экран да муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯши ҳастаи Daevo Nexia соли барориш 2011 сол, кузуфи седан, абъём мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, хадавои навай гуфтаи полни губкават шидагияй мошин тоза, ягон камбудӣ надорад, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтеса 35000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 234000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи муомилат дора, арзона мекунем агар харидори аниқ боша. барои маълумоти иловагира дӯстон дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экран да муроҷиат кунед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. 13 мошини фурӯши ҳастаи Mercedes-Benz C-класс соли барориш 1992 кузуфи седан, абъём мотор боша 2.0, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробкаш механика. мошин гуфтаи 7 моҳи дига ҳуҷҷат дора, акклиматор нав, мотор ди абъёмни сечка, ди баллони нав дора, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Восеф ва нархша боша гуфтеса 27000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 181000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи муомилат дора, арзон мекунем, харидори аниқ боша. барои маълумоти иловагира бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экран да муроҷиат кунем ва маълумоти бештар айхиди соҳиби мошин
دریافت کنین. و برادرای عزیز در همین جا امروز اعلان های ما مثل هر وقت به انجام میرسه. رحمت که نوارا تا آخر تماشا کردین. زنده و سربلند باشین. دوستان دستگیری ما را فراموش نکنین. ما هر روز اعلان های نو برای ماشینای فروشی داریم. تا نوار آینده در هر کجای باشین خودتان احتیاط کنین. خداوند نگهبان هر یک ما و شما باشد. خیر.